дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон сафари кӯдакони то 6 сола ба русияро маҳдуд кард. вазорат сабабашро гуфт. дар тоҷикистон омӯзиши забони русӣ осонтар мешавад. мутаваққиф шудани фаъолияти 70% расонаҳои афғонистон баъд аз омадани толибон. фармондеҳи муқовимат: омодаи нобудсозии покистониҳо ҳастем. теъдоди намозгузорони кушташуда дар масҷиди Кобул ба 12 нафар расид. шурӯъ аз 2 октябр сафар ба Русия барои кӯдакони то синни 6 сола маҳдуд карда шуд, хабар медиҳад вазорати тандурустии Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, бо қарори сартабиби давлатии санитарии Тоҷикистон аз 2 октябри соли равон бо назардошти он ки то 15 сентябр даврҳои рӯзҳои миллии иммунизатсия дар кишвар бар зидди бемории фалаҷ анҷом дода шуд, аз ин рӯ сафари кӯдакони то 6 сола ба муҳлати 60 рӯз пас аз қабули ваксинаи охирони зидди бемории фалаҷ манъ карда шуд. гуфта мешавад, дар ҳолатҳои истисноӣ бо дар назар доштӣ то ба имзо расонидани қарори мазкур аз ҷониби волидайни кӯдакони ваксинашудаи то синни 6 сола харидорӣ намудани чиптаҳои ҳавопаймо барои сафар ба Русия бевосита аз Тоҷикистон ва ё тавассути дигар давлатҳо танҳо бо шарти дар даст доштани ҳуҷҷатҳои зарурии иммунизатсияи кӯдакони синни то 6 сола бо дарҷи марҳилаҳои рӯзҳои миллии иммунизатсия бар зидди бемории фалаҷ иҷоза дода мешавад. дар робита ба ин назорат дар нақлиёту сарҳадот пурзӯр шуда масъулини ин ниҳодҳо вазифадор гардиданд ки тавассути нуқтаҳои санитарию карантинии фурудгоҳи пойтахт шаҳрҳои Кӯлоб, Бухтар ва Хуҷанд аз сафари кӯдакони то синни 6 сола ҷилавгирӣ карда шавад. илова бар ин, дар нуқтаҳои гузаргоҳҳои заминии сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияҳои Вилояти Суғд ки бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳам сарҳад мебошанд, назорати сафари кӯдакони то синни 6 сола ба Русия пурзӯр карда мешавад. вазорат аз волидоне ки фарзандони то синни 6 соларо доранд даъват намудааст ки қарори мазкурро нодида нагиранд ва то муҳлати мавриди амал қарор гирифтани он аз сафар бо кӯдакон ба Русия худдорӣ намоянд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон маркази таълимӣ бо забони русӣ ифтитоҳ мешавад. иттилоъ медиҳад рӯзномаи «Российская газета». طبق اطلاع منبع این لایحه با تشبث وزارت معارف روسیه راه اندازی شده است. در این مرکز دانشجویان تاجیک می توانند در دو مرحله زبان روسی را آموزند. اولا به جوانان کورس‌های مجازی دانشگاه دولتی آموزگاری آلتای روسیه پیشنهاد می شود. سپس استادان این دانشگاه برای ادامه درس‌ها به تاجیکستان می روند. درس‌ها در دانشگاهی به نام ناصر خسرو واقع در شهر بختر صورت می گیرند. برای این در نزد مؤسسه تعلیمی شعبه مخصوص گشوده می شود. پس از ختم کورس‌ها جوانان امتحان و سنجش‌ها می‌سپارند. پس از با موفقیت سپردن امتحان و سنجش‌ها به دانشجویان سرتیفیکات زبان روسی داده می‌شود. وزارت معارف قید می‌کند که این تشبث به رشد آموزش زبان روسی در تاجیکستان تقویت می‌بخشد. جوانان می‌توانند تحصیلشان را در ماه نوامبر سال روان آغاز کنند. اتحادیه ملی خبرنگاران افغانستان میگوید که از زمان حاکمیت طالبان حدود 70% از رسانه‌های کشور از فعالیت باز ماندند. با نقل از خامه این نهاد اخیراً 11 میزان در یک نشست خبری در کابل گفت که این ارقام بر اساس یک نظرسنجی با حضور حدود 1500 خبرنگار در 28 ولایت انجام داده شده است. اطلاع می‌دهد سپوتنیک افغانستان. نظرسنجی نشان می‌دهد که 67% روزنامه‌نگاران بنابر تحولات اخیر جای کار را از دست دادند و تنها 33% آنها در شرایط وزنین کار می‌کنند. با گفته این سازمان مسائل اقتصادی و مالی سبب اساسی بسته شدن رسانه‌ها در کشور بوده است. مسرور لطفی مدیر شعبه وسایط اخبار عامه اتحادیه ملی روزنامه‌نگاران افغانستان گفت واسطه‌های اخبار عامه که با مشکلات جدی روبرو هستند بعضی‌ها در خطر هستند و بعضی‌ها از لحاظ مالیوی دستگیری نمی‌شوند. لطفی افزود که 40% روزنامه‌نگاران از امنیت خود و باقی مانده از تلف جای کار و مشکلات اقتصادی نگران هستند.
масъуд андароби, собиқ вазири корҳои дохилии афғонистон навори ғанӣ фармондеҳи ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистонро нашр карда гуфтааст ки толибон ва покистониҳо дар ноҳияи андароб кӯдакони 4-5 соларо мекушанд. дар ин видео фармондеҳи ғанӣ мегӯяд тарафҳои ҳиндукуш феълан бар сари кӯҳи рошак ҳастем. ҳамин аҷнабиҳои покистон омаданд, ватани моро ишғол карданд, ҳазорон пиру ҷавони моро расонинданд, бахусус дар манотиқи қосон, шошон. шумо шоҳиди саҳна ҳастед ки доктор Зайнуддин тифлҳои 4-5 соларо ба шаҳодат расонинданд. фармондеҳи ғанӣ таъкид дорад ки ҷабҳаи муқовимат ба хотири нобуди ҳамин иҷроӣ ва покистонӣ мебошад. ҳамлаи интиҳорӣ ба масҷиди идгоҳ дар шаҳри Кобул ба 12 нафар расид. ҳамзамон 32 тани дигар шадидан маҷрӯҳ шуданд. шумораи кушташудаҳо бар асири таркиши интиҳорӣ назди яке аз бузургтарин масоҷиди шаҳри Кобул афзоиш ёфтааст. бинобар иттилои расонаҳои дохилии ин кишвар, теъдоди ҷонбохтагон ба 8 нафар расида, ҳамзамон 32 нафар шадидан маҷрӯҳ шуданд. ин ҳодиса замоне рух дод ки дар масҷиди идгоҳ бо модари яке аз роҳбарони ҷунбиши ҳаракати толибон маросими хайрбод баргузор гардида буд. гуфта мешавад ҳадафи ҳамла маҳз роҳбарони толибон ва вазироне ки аз ҷониби онҳо интихоб ва таъин гардидан қарор доштанд. қаблан аз кушта шудани 2 сокини маҳаллӣ ва захмӣ шудани 3 нафари дигар гузориш дода шуда буд. дар робита ба ин ҳодиса 3 нафар боздошт шуданд ки ҳар сеи онҳо ҷангиёни давлати исломӣ мебошанд. шунавандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи обу ҳаво барои имрӯз санаи 4 октябри соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 19 то 23 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 11 сомонию 31 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 12 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 47 дирам. ин буд барномаи иттилоъоти хабар. то барномаи дигар танзияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. дар мавҷ барномаи иттилоъоти хабар. барномаи иттилоъоти хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. дар мавҷ барномаи иттилоъоти хабар. барномаи иттилоъоти хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.